интиқоли ғайриқонунии 24000 килограмм нуриҳои минералиро дар вилояти Суғд ошкор карданд. ҳодисаи мазкур аз ҷониби масъулини раёсати минтақавии гумрук дар дидбонгоҳи гумрукии фотеҳободи ноҳияи Масчоҳ ба қайд гирифта шудааст. вобаста ба ҳодисаи мазкур нисбати як сокини ноҳияи Ҷаббор Расулов парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. як намуди мола ба дигар намуд иваз кардан, яъне моли ангушт гуфта уҷа қати моли ангушт ворид намудан, ки дар асл дар онҷо 480 халта, яъне 24 тонн нури минералӣ ки буд ки онҳо мехостанд тариқи пинҳонӣ вориди сарҳади гумрукӣ Тоҷикистон кунанд. аз рӯи ин ҳолат низ бо моддаи 280 қисми 2 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда ба ирсол карда шудани қумти дахлдор. ҳоло бо як ҳолат ҳаст, ҳоло ин дар рафти тафтишот. ина ҳолати калон. дар нишасти матбуотии масъулини раёсати минтақавии гумрукӣ вилояти Суғд бурду бохти фаъолияти ин сохтор дар 6 моҳи соли равон мавриди таҳлил қарор гирифт. дар ин давра 77 ҳуқуқвайронкуниҳои гумрукӣ ба қайд гирифтаанд ки 10 ҳолаташ қонуншикании ҷиноятӣ маҳсуб меёбад. аз рӯи таҳлили масъулин аён гардид ки шумораи ҳуқуқвайронкуниҳои гумрукӣ дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 15 ҳолат кам бошад ҳам, аммо ҷаримаҳои аз ин ҳисоб ситонида шуда 219,129 сомонӣ зиёд мебошад. дар натиҷаи баррасии парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва ҷиноятӣ ҷарима бо ҳамдади 1,132,962 сомонӣ рӯёнда шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 ба маблағи 219,129 сомонӣ зиёд мебошад. дар соли 2021 ҳамин давраи нимсолаи 914,833 сомонӣ буд. аз 10 ҳолати ҷиноятие ки ба қайд гирифта шудааст, 6 ҳолат оиди интиқоли ғайриқонунии маҳсулоти пассифати ғизоӣ мебошад. интиқоли ғайриқонунии нақлиёт нуриҳои минералӣ як ҳолатӣ, 2 ҳолати дигар бошад интиқоли ғайриқонунии асъори хориҷӣ ба маблағи 27,000 евро ва 2 миллион рубли русӣ мебошад. нисбати ин ҷиноятҳо парвандаҳо боз гардида барои баррасӣ ба суд ирсол шудааст. иттилоъ дода шуд ки айни замон дар дидбонгоҳҳо таҷҳизоти муосир насб шудааст ки барои пешгирии интиқоли ғайриқонунии молу маҳсулот мусоидат менамояд. моле ки ҳозир нисбати сигарет гап задан, ҳаминам мол бояд Қирғизистон мерафт як кабиқаи ҳамин хел буд. не ки вақти дар сарҳад омад патар ба кониводон ба вайс ҳуҷҷатоша сохтакорӣ кардан. мо якта программа дорем, контейнер ком меган. ҳамун қайди мо тамоми намуди мола метавонем назорат кунем. моле ки мо да Тоҷикистонда тааллуқ дорад. ҳамунҷо ҳам хел вай кардан ки ҳамуна қочоқ ба тариқи қочоқ гузаронанд. ана мо дар ҳамҷо ҳамнора дастгир кардем ва ё ҳуҷҷатошона пасуда гуфта даровардан. ҳамун 1600 коробка сигарет, 1650 коробка сигарет вай пардохтои гумрукиш таги 6 миллион мешуд. ҳозир мо хай делаи ҷиноӣ оғоз кардем, прокурорро ба супоридем. транзит фақат мо ҳамин Ӯзбекистон қати дорем. тамоми молмон Ӯзбекистон қати мегзарад. дар 6 моҳи соли равон ҳаҷми умумии гардиши мол дар ҳудуди гузаргоҳҳои вилоят ба 1 миллиарду 416 миллиону 170 ҳазор долларро ташкил медиҳад. ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 391 миллион доллар зиёд мебошад. гузориши Уғлои Раҷаб ва Субҳон Озилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.